фирӯз, пеш аз ҳама шуморо хушомадед мегӯям ба барномаи фуруғи ҳунар. Чун мо дар бораи оҳангсозон, композиторон барнома таҳия мекунем, мехостем ин навбат доир ба эҷоди шумо ҳамчун оҳангсози ҷавон маълумот пайдо кунем, ки имрӯз ҳамчун оҳангсоз бештар ба кадом мавзӯъҳо такя мекунед ва оҳангҳоро эҷод мекунед. Сипосгузорам, ки моро таклиф кардед ва ман бисёртар оҳангҳои эҷод мекунам, ки ба қавли ҳамон дӯстдороне, ки шунавандое, ки оҳангҳои маро гӯш мекунанд, ҳозир дар ҳамин равияи эстрада оҳангҳои ма камакак соддатар аст ва дар оянда албатта кӯшишҳо мехоҳам ба харҷ диҳам, ки бисёр оҳангҳое, ки мисол сатҳашон сатҳи баланд, оҳангҳое, ки мисол дар дохили он бисёр сурудҳо синтез карда шуда бошад, асбобҳои мусиқӣ бисёртар яъне иҷро карда шавад ва айни ҳол мо бисёртар оҳангҳое мекунем ва танзими мусиқӣ, аранжировка мегӯянд, танзими мусиқӣ мекунем. Камакак оҳангҳои мо яъне бо тарзи электронӣ яъне иҷро мешавад ва дар оянда нақша дорем, кӯшиш кардан мехоҳем, ки ҳамеро боз ҳам асбобҳои миллиро ворид кунем, яъне бисёртар асбобҳо бо иҷроиши зинда сабт карда шавад ва дар онҳо синтез карда шавад. Аслан иҷодкорон як табиати нозук доранд ва илҳомашон аз ҳар чиз бедор намешавад. Илҳом аз як чиз гирифтан, як чиз эҷод кардан, хусусан дар ҷодаи санъати мусиқӣ, ин кори фикр мекунам бениҳоят мушкил аст. Кадом вақти шаб ё рӯз барои шумо мувофиқ аст, ки анамон тайёр кардан ё ки навиштани оҳанг ё ки дар завқи шумо омаду дар ҷое сабт кардеду рӯи адвор овардан мувофиқтар аст? Бисёр саволи хуб. Мешавад вақтое, ки аксарияти ҳамин оҳангҳои хуб аз назар ба табиат пеш аз ҳама пайдо мешавад. Муҳит метавонад таъсири худро расонад ва дар кӯчаҳо агар рафту гузор кунӣ, агар муҳити хубба бубинӣ, атрофи хубба бубинӣ, ман пивоварӣ комил дорам, ки ин таъсирша бисёр мерасонад. Бо як чизи дигаро бояд қайд кунам, ки ба ҷавонҳои имрӯза бо ҳастанд оҳангҳои писанд мешаванд, ки бисёртар шух бошанд. Ва шумо дуруст қайд кардед, ки табиати худи ман яъне ором табиат мебошад. Бинобар ҳамин сабаб аксарияти оҳангҳои ман барои онҳо писанд намешавад, ки оҳангҳои ором, оҳангҳои лирикӣ яъне эҷод мекунам. Бинобар ҳамин сабаб аллакай вақте ки шахс маълумоти мусиқӣ дошта бошад, шунавои хуб дошта бошад, аллакай ҳамон мусиқиро агар гӯш кунад, аллакай медонад, ки ба қаламе ки яъне оҳанг таблид шудааст, ба кадом оҳангсоз ин оҳангро таблид кардааст. Ва ман фикр мекунам, ки ҳар як оҳангсозе ки оҳанг месозад, аз ҳамон табиати худ истифода мебарад. хуб, дар ҷустуҷӯ ва вақте ки шумо мехоҳед як оҳанги зебои барои ҷавонон омода кунед, ба ашъори кӣ бештар муроҷиат мекунед? Ба шоирон ё ки шоироне ки аллакай ашъорҳои тайёр ҳаст, аз классикон аст ё ки муосир аст имрӯз? Як вақт муддате буд, ки ба ман як китобчае тӯҳфа кардан. Китобча ғазалиётҳои Абдураҳмони Мушфиқӣ буд ва дар вақтҳои холигӣ китобро мутолиа мекардам ва якчанд ҳамин ғазалиётҳо барои ман писанд омад, ҳарчанд ки бо ғазалиёт дар жанри эстрада ворид кардан ва оҳанг сохтан аксарияти вақт яъне муқобили ҳам аст, чунки ғазалиётҳо яъне бисёртар дар жанрҳои фалак, дар жанрҳои анъанавӣ барое ки шеъраш пурмазмун аст ва анамон мисраҳои шеъриашам бояд чунин вогузор кунӣ, ки яъне мо наметавонем ки як мисраи ғазалиётро партофта аз дигар мисрааш хонем. Дар эстрада бошад мо чӣ тавре хоҳем яъне
истифода мебарем, чунки ғалатшавиро дар ҳамин дохили оҳанг дида намешавад, чунки дар эстрада бояд ҳамин хеле аст ки озод аст, дарҳои озод дорад. Мо метавонем ки тамоми мисол ҳамин тамоми нозукиёт, тамоми чизе ки дили ҳамун шахсият мехоҳад метавонад дар ҳамин оҳанг истифода барад. Ва манам хеле тасмим гирифтам ки омада бо ҳамин устодон суҳбат шудам, устодое ки маро дарс медиҳанд. Гуфтанд хай агар кӯшиш кунӣ шояд аз удааш мебарӣ. Ва ман ҳамин тавассус шуд ки аз ҳамон дохили ҳамон китоби ғазалиёт Абдураҳмон Мушфиқӣ хато накунам 6 та оҳанг кардам. 6 та оҳанг кардам ва албатта дар шакли суруд тайёр аст. Сабтам кардем, дар бисёр телевизионҳоам баромад кардем ва дар махфӣ набошад киҳо сароиданд. бисёртар худам месароям, барои чунки вақт ки кам аст, бисёртар кӯшиш мекунам ки барои худам истифода барам ва худам ҳамон сурудҳоро бо завқи худам, бо шавқи худам сароям. Ҳамешавад ҷавоное ки донишҷӯе ки ҳастанд аллакай онҳо шинохта нашуданд ва кӯшиш мекунам ки ба онҳо кӯмак расонам, яъне такмил диҳам ҳамон оҳангҳое ки бисёртар ба ҳамин ҷавоное ки дар муассисаи мо коллеҷи санъати шаҳри Душанбе ба номи устод Аҳмад Оқилов таҳсил мекунанд. Ман фақат тавсия медиҳам барои ҳамин ҷавонҳо дар вақтҳои холигӣ ки бисёртар дар вақтҳои ҳамин холигии худашон китобҳо мутолиа карда бубинед ки барои чӣ ҳастанд шеърҳое ки ғазалиётҳое ки мо мегирем мутолиа мекунем, аллакай хаёл мекунам ки ҳамоно мисли оҳанг дорад, албатта вазн дорад ва ҳастанд. Ман акнун ба ҳамин шоирое ки ҳозира ҳастанд намехоҳам ки ба онҳо сухани ман яъне сахт расад ва шоирҳои ҳозира бисёртар шеър менависанд, шеърашон кушод, равшан, яъне дуруст асту, лекин ҳамин қадар агар кӯшишам кунӣ дохили оҳанг кардан боз душвортар аст, чунки кӯшиш мекунам. Лекин ман аз устод Нуруллои Ориф вақте ки шеъри пешворо гирифтам аз маҷалла, шеърҳои устод Нуруллои Ориф хаёл мекунӣ ки худаш аллакай ҳамон оҳанг тайёр аст. Вақте ки мегирӣ мутолиа мекунӣ ва аз худ мекунӣ, бисёр яъне осон аст бо ҳамин сурудҳои оҳанг худаш пайдо мешавад. Албатта. Ва устоди мо Шодравон Шӯҳрат Ашуров вақте ки бо устодам суҳбат мешидем бисёртар ба ман тавсия медоданд ва устодам як чанд мисраҳои шеърию сурудҳои шеърҳои устод Низом Қосимро гирифта истифода бурданд дар шеърҳояшон. Бисёр манам ҳамон шеърҳоро дӯст медорам ва бисёртар ба ҳамин Шодравон Шӯҳрат Ашуров такя мекунам. яъне ки устоди шумо Шӯҳрат Ашуров буданд? Акун ман дар дасти онҳо ҳамчун композитор, ҳамчун яъне ҷиҳати профессионалӣ нахондам ва дар вақтҳои ҳамин холигӣ ман дар шӯъбаи академӣ мехондам ҳамчун вокалист. Лекин устод ки вақте ки ҳамон сурудҳои вокалии маро гӯш мекарданд завқ доштанд ва маро таклиф мекарданд ки дар ҳамин назди ма омада як бор ҳамин оҳанг эҷод мекарданд ки як бор ку хон, мисол овози шумо тенор, овози шумо баритон ку ҳамин сурудҳое ки ман оҳанг кардам барои ҳамин сароянда душворӣ намекунад, маҳинӣ, барое ки бисёр ҳамин. Ва гуфта бояд гузарам ки устод Қудратлои Айёев бисёр барои ман кӯмакҳои нодиру бебаҳо карданд, шеъри Душанберо барои мо дода буданд ва барои ман моҳлат доданд ки дар ҳамин як ҳафта ман як консерти хотимавӣ дорам. Устод гуфтанд Қудратлои Айёев ва шумо бояд кӯшиш кунед ки ҳамин шеъри Душанберо яъне аз худ кунеду омада дар зал хонед. ва мо кӯшиш кардем ва зуда ҳамин сурудҳоро омадем ва сабтам кардем ва яъне як сабти эстрадии нав бо тарзи шакли нав ин сурудро ба итмом расондем. яъне ки услуби худамон, лекин дар зери оҳанги Қудратлои Айёев мебошад ки мо қолаби ин оҳангро бисёр ҳамон чӣ тавре ки устод худашон иҷро карда буданд мо иҷро кардем, фақат гирифта аранжировка кардем. фирӯз, вақте ки як оҳанги тоза пайдо мешавад, аввалин шунаванда ё дар хона ё аз ҳисоби рафиқон ё устодоне ки шумо гуфтед киҳо ҳастанд ки ба дили пур шумо метавонед лакай навозед ҳамон оҳанги пайдо шударо? бори аввал вақте ки
дар як утоқи корӣ мешинем, дар хона мешинем ё дар синфхонаи дарсӣ мешинем, худ аз худ одам хаёлӣ мешавад. аз лави ҳамин тиреза нигоҳ мекунӣ беруна, хаёл омадан мегирад ва зуд мехоҳӣ ки ҳамин дарс ба итмом расад, анҷом расад, рафта ё дар диктафон ё дар ҳамин нота бисёртар равӣ сабт кунӣ. Чунки мешавад ки хаёлӣ он оҳанге ки меояд ин беҳтарин аст. Бояд агар муддате зиёдтар камакак ягон соат якним соат гузарад, аллакай фаромӯш мешавад. То ҳамон тоқи кориро меравӣ, мехоҳӣ ки сабт кунӣ ин чиз, яъне аз ҳуши хаёлат меравад, меравӣ бо ҳамон як чизи дигар мешавад. аслан мавзӯъҳое ки шумо интихоб мекунед барои суруд тайёр кардан, оҳанг тайёр кардан, кадом мавзӯъҳо ба дили шумо наздик аст ва он оҳангҳое ки интихоб кардед то ин вақт, ҷавононе ки хостан ҳамроҳи шумо ҳамкорӣ кунанд, кадом мавзӯъ буд? бисёртар мавзӯи ишқро дар бар мегирад ва ҷавонони имрӯза ки ҷавон ҳастанд, бисёртар мавзӯи яъне дӯстдориро, муҳаббатро пеша кардан ва бисёртар кӯшиш мекунанд ки сурудҳояшон дар васми ҳамин зебогии зан бошаду муҳаббати зан бошаду ва ҳастанд ҷавоное ки боз кӯшиш мекунанд ки барои васми модар. Ва ман албатта кӯшиш кардам ки ҳам дар бораи пешвои муаззами миллат оҳанг эҷод карда бошам, ҳам кӯшиш кардам ки танзим кунам аз оҳанги Дамир Дӯстмуҳаммедов шери Тоҷикистон танзими мусиқӣ кардем, аз Қудратлоҳ Яъюб шери Душанбе. Ман дар васми ҳамаи ҳамин диёрамон ки дӯст медорам ва самимона ки дӯст доштам хоҳӣ, бояд дар васми ҳамин чизҳо, яъне сидқан бояд як оҳанг иҷро карда бошӣ. Ва бисёртар ба ҷавонон ҳамин чиза ман мисол тавсия медиҳам ки агар сарояндаи хуб бояд дар ҳар як паҳлӯи зиндагӣ як суруд дошта бошад. На, ман фикр мекунам ки ҳама имрӯз ҷавоно имрӯз сарояндаи мо дар васфи ҳар як паҳлӯи зиндагӣ оҳангам доранд, сурудҳо доранд. хуб, имрӯз шумо дар қатори оҳангсозӣ кори асосии шумо ҳаст гӯем, боз омӯзгор ҳам ҳастед ки шогирдонро тайёр мекунед. шогирдоне ки имрӯз ба намун коллеҷи санъат меоянд, дар бахши оҳангсозӣ таълим мегиранд, завқи онҳоро ман мехостам бифаҳмам ки чӣ гуна аст дар ҷодаи санъати мусиқӣ, офариниши мусиқӣ. ҷавонҳо ҳастанд, ҷавоное ки бисёр лаёқати хуб доранд, шунавои хуб доранд, мебиёянд, лек душвор аст. Чунки вақте ки мо дар курси аввалин як онҳо ҳуҷҷат месупоранд, қабул мешаванд, шумораи онҳо бисёр аст мисол, лек сол ба сол то хатм албатта шумораи кам мемонад, барое ки сол ба сол мавзӯъ душвор мешавад. Дигар ман фикр мекунам ки ҳамон ҷавон худро дар ҳамин доира дида наметавонад ва дигар самтро интихоб мекунад. Ва лекин заминаи мусиқишон чӣ гуна аст? мактаби мусиқӣ хондагӣ ҳастанд ё ин ки дар ҳамин шӯъбаи мо ки эстрадӣ мебошад, мо бисёртар фақат бе маълумоти мусиқӣ қабул мекунем ки барои онҳо мо метавонем ки поягузор бошем ва онҳо яъне мактаби аввалро аз худ кунанд ва рафта дар консерватория метавонанд ки боз дониши олӣ бигиранд. самти мусиқиҳои эстрада ва оҳангсозии шуморо аллакай шунидем. Мехостем ки назари шуморо нисбати оҳангҳои эстрадӣ имрӯз ки дар намин самт бисёр ҷавонон рӯи саҳна ҳастанд ва ҷавононе ҳастанд ки имрӯз омодагӣ мебинанд ки ба саҳнаи касбӣ бароянд. чӣ чиз муҳим аст барои ҷавонони мо имрӯз рӯи саҳна вақте ки суруди эстрадӣ месароянд? бисёр ҷавонҳо саросима ҳастанд, яъне албатта худи манам бисёр саросима будам ва ҳозир бисёртар сухан мекунам ки барои чӣ дигар яъне сус шудаед ва одам сол ба сол сус намешаваду ҳамон фаҳмишаш, шуураш дигар мешавад ва мехоҳад ки дигар дар як моҳ як оҳанг кунаду як оҳанги хуб бошад. Ва пеш кӯшиш мекардем ки хаёл мекардем ки ҳамин қадар агар оҳангҳо бисёр бошад, ҳамин қадар хуб аст. яъне ки ба сифат бештар албатта ман фикр мекардам ки устодорам медидам, мегуфтам ки барои чӣ устод дар як сол
5 оҳанг 4 оҳанг иҷро мекунанд. баъд ки синни соли худам ҳар сол бузургтар шудам, фикр кардам баъд ба саволи худам посух гирифтам. шумо савол додед ки ҷавонои имрӯза яъне бисёртар ман намедонам дар чӣ бошад ки сурудҳои хориҷиро бисёртар пазиро ҳастанд ва тақлид мекунанду ва гӯш мекунанд. бубинед ки айни ҳол чӣ сурудҳое ки ба таври яъне машҳур мегарданд, айни ҳолам ҳамон сурудҳое ҳастанд ки сурудҳое ки пеш шоирои ҳофизои сарояндои маҳбуби мо хонда буданд, аз ҷумла Тоҷдин Муҳиддинов, Караматлоҳ Қурбонов, Муқаддас Набиев ва дигар ҳамин сурудҳое ки буданд, мисолан ҳамин сурудҳое ки беҳтарин оҳангҳояшон беҳтарин. бубинед ки имрӯз сарояндаҳои имрӯза ҳаморо гирифта бо тарзи нав, яъне синтез карда, яъне аранжировкаи нав карда пешкаш мекунанд, мардум хуб қабул мекунад. ман метавонам ки ҳамин ҷавонои имрӯза бигиранд, ҳамин корро бисёр истифода баранд. як хел вақт мешавад ки бо ман баҳс мекунанд ки ҳамин кор нодуруст аст, чунки бояд ҳамин оҳанги Шодравон Караматлоҳ Қурбонов ҳамон тавр гузошта шавад. оҳанги дигар сарояндое ки пеш буданд, яъне ба гирди забон аст. барои чӣ? барои баҳс мекунанд ки бояд ҳамин тавр гузошта шавад. ман тарафдори он ҳастам ки ина бубинед, мардум мехоҳад вақте ки ҳамон суруда бигирӣ боз зинда кунӣ, такмил диҳӣ, ҳам рӯи аврои ҳамон гузашта шод мешавад, ҳам ҳамон боигарие ки дар яъне боигарие ки дар ҳамин мусиқии мо боқӣ монда буд, бо аз нав тавлид мешавад, як чизи кӯҳна чизи нав мешавад, бисёр чизи хуб мешавад. бале албатта он сарояндаe ки аввалин сароида аст, ҳамон услуби худаш кати мемонад. Албатта. ва имрӯз мо мебинем ки як сурудро чанд нафар ҳатто ҳофизони хориҷӣ мехонанд. як чакчаки борони Далер Назаровро агар имрӯз гирем, тамоми дунё имрӯз месарояд ин сурудро. яъне ки имрӯз Далер Назаров даъво намекунад ки ман танҳо бояд сароям. ва дар қиёс мо мебинем ки кӣ беҳтарин аст. ҳар як инсон завқи худашро дорад. ман мисол қабул мекунам хондани Далерро. як нафари дигар Юлдуз хондааст, мумкин Юлдуз Усмоноваро, яъне ки ҳофизони афғон ё эронӣ сароиданеро. ин ҳар нафар завқи интихоби худаш аст. фикр мекунам барои аз навхонӣ бозхонӣ ин сурудҳо ман ба фикри шумо розӣ ҳастам ки бигзор худашонро санҷанд ва такмил диҳанд ва рӯ овардан ба мусиқиҳои эстрадӣ ва такмил додани оҳангҳое ки баъзан вақт худи шумо аллакай кор фаъолиятатон бо оҳангсозӣ аст, бештар киҳо ба шумо муроҷиат мекунанд аз шогирдон ё нафароне ки ҳамкасби шумо ҳастанд, ҳамсоли шумо ҳастанд, оҳангсоз ҳастанд. шояд баъзе байни шумо робитаҳои эҷодӣ ҳаст, суҳбатҳо ҳаст атрофи як эҷоди оҳанг ё ки як тайёр кардани суруд. бисёртар дар жанри ҳамин эстрада ҳеҷ вақте ки ду оҳангсоз бо якдигар шидан ҳамсӯҳбат шиданд, фикрҳои онҳо ба ҳамдигар мувофиқ намешавад. чунки чӣ хеле ки ман дар аввал қайд кардам, табиати ҳар як шахсият гуногун аст. чӣ тавре ки дар як хона дута агар бача бошад, бо якдигар муноқиша сар мезанаду фикрҳояшон гуногун асту якташ оромтабиат мешавад, якташ шух мешавад. ва ман фикр мекунам ки барои оҳангсоз аз ҳама чизи хуб шахсияте даркор аст ки танзимгари мусиқӣ хуб бошад, яъне ба қавли сухани аранжировка. ман бо ҳамин Шоев Тоир танзимгаре ки бо ман ҳамроҳ кор мекунад, бисёртар бо ҳам кас муроҷиат мекунам, гирифта ҳамаро ҷобаҷо гузорӣ карда, мисол чизе ки ман мехоҳам ҳамон оҳангҳои маро дупадуруст карда мегузорад. чунки танзимгари мусиқӣ ҳамон шахсияте аст ки бозан ҳамон оҳанги моро яъне ором медиҳад, яъне зебо тозатар мекунад, зебогиашро яъне ба ҳамон ҳамаи чорчӯба дароварда танзим карда дар дасти мо медиҳад. ҳамин чизи хуб аст. фирӯз, шумо барои сабти анамин сурудҳо ва оҳангҳоятон студияи шахсии худатонро доред ё дар ягон ҷои дигар меред сабт мекунед? не, албатта мо ҳам бо мурури замон кӯшиш кардем ва ҳам ҳамин таҷҳизотҳоро оҳиста оҳиста харидем, харидорӣ намудем ва ман фикр мекунам ки мо ягон монеа надорем. ҳама намуди техникаву асбобҳои мусиқӣ дар мо дида мешавад.
хуб бо шогирдон барномаҳои консертӣ дар сари ин вақти таълим аст дар охири сол аст ё ҳамеша шумо побанди барномаҳои консертӣ ҳастед? Чӣ гуна аст фаъолияти омӯзгориятон? хушбахтона аз ҳар як ҷашну маросимҳое ки дар тоҷикистони мо ё рӯзҳои идоие ки мо дорем, хушбахтона мо инро ҷашн мегирем ва бо як анъанаи шукӯҳи тоза ҳар сол ҷашн мегирем. Ва дар ҳамин муддати як сол мо кӯшиш мекунем ки на камтар аз 15 мо 9 сол як ҳисобот кардам. Дар ҳамин ҳисобот қайд шудааст ки мо дар зиёда аз 21 чорабиниҳои давлатӣ иштирок кардаем. Яъне дар дохили чӣ коллеҷ бошад, чӣ берун аз муассиса бошад, рафта бо ҳамроҳи шогирдон, бо ҳамроҳи ҳамомӯзгорон иштирок кардагем. рӯзи забонро чӣ гуна таҷлил кардед? дирӯз мо таклифӣ шудем ба донишкадаи дизайнерии ҷумҳурии Тоҷикистон. Яъне дар он ҷо маро мутасадди гузоштанд ки чорабинии фарҳангиашро бояд ман бар зимма бигирам ва муддати як рӯз барои ман муҳлат доданд ва ман шогирдонро яъне тайёр кардем. Шеър дар васфи забон, шеър дар васфи диёри нозанин номи Тоҷикистон, Душанбе ва омӯзгор. рафта ман фикр мекунам ки моро хуб пазируфтанд ва хуб гузарондем. хуб ташаккур барои ташриф оварданатон ба студияи мо ва он суҳбатҳое ки имрӯз анҷом додем. Фикр мекунам ин охирон суҳбати мо нест, чун шумо эҷодкор ҳастед, дар пайи ҷустуҷӯ ва талоши оҳангҳои тоза ҳастед. Мо фикр мекунем пас аз чанд вақт боз оҳангҳои тозаи шуморо ки аллакай рӯи адвор омаданду аллакай суруд шуданд ба гӯши шунаванда расонида метавонем. Ташаккур барои суҳбататон, барои андешаҳои ҷолибатон. бори дигар хуш омадед ба барномаи мо. саломат бошед.